Ҳамад ассалому алайкум подписчико, бародаро. Рости гап имрӯз ман рафта будам шаҳри Истра, як бародар гӯшт мефурӯшад. Бародари азиз, намедонам вақте ки ҳамуҷа будам сёмка кардам, ҳамаша чотӣ кардам. Вақте ки омадам хона нигаҳ менам ки нестай ҳамун сёмка кадр нестай. Рости гап хеле нороҳат шидам. Ҳамтарам ваъда додам ки инсоне ки ман видео мекунам мемонам. Барои айвадан набармаданам илтимос менам камтар поддержка кунед. Ман номерои телефони ҳамон мардака мемонам дар ҳамиҷа. Бародаро, кадимеда гӯшти гӯспан, гӯшти гов, думба, рӯған, ҳамин чизе ки ҳамин ош дар кора ҳамин чизҳоро ҳамаша мефурӯшад. Точка дорам. Точкашо дар шаҳри Истра, мясо ҳалол нестагиай. Ҳозир ман агар сураташо дошта бошам наинҷа мемонам. Занг бизанед, кадимеда гӯшт дар кораи марҳамат беҳтарин точка. Яккара хеле шид мешиносам. Рости гап якум инсоне аст ки мақсад ман гуфтам ака реклама дар кор бошад. Гуфт ҳо, гуфт не на, гуфт илтимос як поддержка кунед ҳам канали моро, айни мо ҳам саломаш бирасонед. Гуфт ки агар айдами канали ти кадиме биёяд, гуфт 20% скидкаш мекунам. Ина кадимеда гӯшт дар кораи марҳамат муроҷиат кунед, алоқа кунед. Дар кор бошад доставка, гуфта дар кор бошад доставка ҳам кардан метиҳем. Кадимеда ки гӯшт дар кор бошад марҳамат, ина номерош дар ҳамиҷа мемонам. Занг бизанед, алоқа кунед.